Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, шаби гузашта дар турнири Brave SF Хуршед Назаров баромад кард ки рақиби ӯ Лаша Абрамашвили шуд. Муҳориба дар вазни 61 кг гузашт ва аллакай дар якум раунд мутаассифона ба фоидаи Лаша ба анҷом расид. ӯ дар анҷоми якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард. Муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар якум комментария закрепид шуда. Ҳамчунин шаби гузашта дар турнири PFL реванш Усман Нурмагомедов ва Пол Хьюз баргузор гардид ва реванши онҳо боз тамоми 5 раунд идома дод ва ба фоидаи Нурмагомедов ба анҷом расид. Ҳамин тариқ Усман Нурмагомедов ғалаба бо қарори доваро ба даст оварда чемпиони нави вазни сабуки PFL шуд. Акнун ӯ чемпиони вазни сабуки Bellator ва PFL аст. Муҳорибаи пурраи онҳоро низ дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед. Пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи Паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. Ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. Барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода, ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. Шаби гузашта қариб ҳамаи иштирокчони турнири UFC 320 вазни даркориро карда охирон муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва акнун имшаб, яъне шаби 4 ба 5 октябр онҳоро муҳориба дар октагон интизор аст. Чӣ гуна ки қайд кардем, турнир шаби 4 ба 5 октябр баргузор мегардад ва аз соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Ҳамаи ссилкаҳои бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ пайдо карда метавонед ва ҳамчунин дар ҳол баъди анҷоми муҳорибаҳо мо муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм-канали худ нашр мекунем ва шумо дар дилхоҳ вақт онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм-канали мо обуна шавед. Ссилка дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Сармураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес гуфт ки формаи шогирдаш ӯро ба ҳайрат овард. Ма бо Ислам 3 ҳафта шуд ки дар лагери тамринӣ қарор дорам. Ман фикр кардам ки аз Мадалена дида майдатар ба муҳориба мебароем, лекин вақте ки ман Исламро дидам ҳайрон шудам. Фикр мекунам ки ҳозир Ислам тақрибан 86 кг вазн дорад ва ин 86 кг пурра аст. Барои ҳамин дар вазнгирӣ ман ягон мушкилиро намебинам. Ислам ҷангори вазни сабуки калон буд. Ҳозир бошад ӯ ҷангори вазни нимёна аст. ӯро ҷангори вазни нимёнаи калон номида намешавад, аммо ӯ аниқ ҷангори вазни нимёна аст, гуфтааст Мендес. Ва дӯстон, дар ин навор ки шаби гузашта ташкилоти PFL нашр кардан, дида мешавад ки Махачев дар ҳақиқат калон ба назар мерасад ва ногуфта намонад ки зидди Мадалена ӯ дар вазни 77 кг меҷангад. Ана дар ин навор ба Ислам ва Ҳабиб назар кунем, агар дида мешавад ки Ислам аз Ҳабиб дида дар қаду қомат калонтар аст. Ногуфта намонад ки муҳорибаи Ислам зидди Ҷек рӯзи 16 ноябр дар турнири UFC 322 баргузор мегардад. Шаби гузашта ҷангори бебохти тоҷик Самандар Муродов дар UCPI яъне институти UFC тамрин гузаронид ва навори тамрини худро чоп карда навишт ки ягон вақт ман дар ин ҷо ҳамчун ҷангори UFC тамрин мекунам, иншааллоҳ, навиштааст Самандар. Ва дӯстон, чӣ гуна ки ҳамаамон медонем, Самандар аллакай тӯли чанд муддат аст ки дар Амрико тамрин мекунад ва барои муҳориба омода аст. Чанд маротиба ӯ изҳор дошт ва омодагии худро нишон дод ки дар муддати кӯтоҳ муҳориба дар UFC-ро қабул мекунад, лекин ҳоло UFC ба ӯ чунин имкониятро надоданд. Аммо мо мухлисони тоҷик ба монанди худи Самандар боварӣ дорем ки ӯ дар он ҷо баромад мекунад ва ҷангори UFC мешавад. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонобуду сарбаланд бошед.